Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хубай пешаи ҳама. Бародарои ҷон, чанд қашид видео накарда будем. Имрӯз тасмим гирифтем, ки як видеоча кунем барои ҳамаи шумо, бародарои ҷон. Ва гуфтаниам, ки якдонагӣ ҳамин лайки бепула биҷахен, қатъиан подписаться ва колокольчик канала гирён кунед. Ва имрӯз чӣ хеле ки мебинед, доллар 1022 сомон, 1000 рубл 168 сомон боло шудааст ва евро бошад 998 сомону 60 дирам. Бародарои ҷон, Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, дар зиндагӣ хортон накунад, муҳтоҷи як каси дигар накунадтон, боқӣ сарбаланду обод бошед, лайка фаромӯш накунед.